ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Айни замон дар Мардон қарор дорем, кӯчаи Борбад. Дар ин тараф калсивои дӯстӣ ва манам хе рост роҳ ба сӯи 46 микрорайон ва ин хе рост роҳ ба сӯи 1 Советск ва аз ин тараф роҳ ба сӯи Гипрозем. Хонаи фурӯшии имрӯз замон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Бисёр бад гапа мезанем. Рафт. Аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи бинои истиқоматӣ рақами 102 кӯчаи Борбад. Ман ҳамин подъезд дӯстони азиз якум ошона ворид мешавам. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 44 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои советӣ. Худи бино аз 4 ошона иборат аст. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар ин ҷо чӣ хеле мебинед коридор дӯстони азиз, даромадгоҳ, ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона, якум, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ дӯстони азиз. шурӯъ мекунем аз ҳуҷраи истиқоматӣ. Дӯстони гиромӣ, поли ин ҳуҷра ҳамааш ламинат кардагӣ. Дӯстони гиромӣ, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад, аз беғарзи мошинаи ҷумашӯӣ ва яхдон. Дар бино отопления гузарондагӣ, батареё часпондагӣ дӯстони азиз, барқ ва об доимӣ мебошад. Дар кӯчаи Борбад, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Минтақаи хуб мебошад дӯстони гиромӣ, чунки ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона ҷойгир аст. Мардон, 46 микрорайон, Саховат, бозори Корвон, бозори Гипрозем, Ҳаловат, хулас ҳамаи ҳамин чизҳои гуфтагиамон дар гирду атрофи хона ҷойгир ҳастанд дӯстони азиз, дар наздикии хона ҷойгир мебошанд. боз дар наздикии хона 3 мактаб, 3 садик ҷойгир аст. Амонатбонк, бо транспортам умуман мушкилӣ нест. дар ин ҷо ҳоҷатхонаву ҳаммом, термексам ҳаст дӯстони азиз, системаи вентилятсияам кардагӣ. хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад дӯстони гиромӣ. обшам фишораш баланд аст. дӯстони азиз, таги ошхона ҳамаш ба пурраги тагхона мебошад. Марҳамат, ман ҳамин мошинаи ҷумашӯӣ ва ин яхдонро мегиранд, дигар ҳама чизош меистад. ҳама трезои хона панҷара яъне решотка кардагианд дӯстони азиз. хонаи хуб аст, дар минтақаи хуб ҷойгир аст ва бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. нархи хона дӯстони азиз $42,000 боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Дом Тиҷей муроҷиат кунед ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.